салому алайкум азизои дилу дида тамошобинони муҳтарам. дар даромадгоҳи деҳаи урметини ҷамоати деҳоти урметини ноҳияи айнӣ қарор дорам барои хизмат кардан ба тӯи маъракаҳои ҳамин деҳа. инҷо бисёр мебиёям, ватани худам ҳам ба ҳисоб меравад. як ҷавон ташаккур мехонам. бисёриҳо аллакай дар ватсапҳои ман баромада истодаанд ки бузкашиҳо кай сар мешавад, чӣ хел сар мешавад, кай ва дар куҷо аст. инро ман пешакӣ аз пеши худам ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. фақат 5 октябр дар майдони деҳаи чинори шаҳри Панҷакент як бозии чӣ мегӯянд ҳарифона чӣ мегуфтанд дастаҷамъӣ гӯем, як барои тайёр кардани аспҳо бошад, як бузкашӣ ташкил карда мешавад гуфта пешбинӣ карда истодаанд. ва дар оянда кай вақте ки бузкашиҳо мешавад бо худохоҳад пешопеш эълонаша дода мегирам. ва инҷо ман мехоҳам ки ба мардуми кулли деҳаи урметан ташаккури худро расонам, зеро ки бисёр дар тӯи маъракаҳои худ моро даъват мекунанд ва вақте ки мо ба хизмат мебиёем ҳамчун меҳмон ба мо муносибат мекунанд. бениҳоят як мардуми сарбаланд, саодатманд, дасткушод, бениҳоят барои мо хушоянд аст ки мо ҳаминҷо тӯйҳо биёем. имрӯз дар ин ҷо тӯй дорам, пагоҳ дар ҳамин ҷамоат дар деҳаи Мадми Шариф. умуман ба деҳаҳои ноҳияи айнӣ бисёр мебиёям, бисёр қадр мекунам, бисёр мебиёям хизмат кардан. зиндаву саломат бошед. як ҷаҳон ташаккур. наворбардор ҳастам ва аксбардор дар тӯи маъракаҳо хизмат мекунам. рақамҳое ки 92 774 82 74 аст, ватсап дорад, рақамҳои дастии худам аст. марҳамат занг занед, мебиёем хизмати шуморо карда бошем. ва ҳаракат мекунем ки дар бозиҳои бузкашӣ низ вақт ёфтаву рафтаву навор кардаву пешкаши шумо гардонем. аммо ман фикр мекунам на дар ҳамааш. хоб сарбаландӣ, саодатмандӣ, дастдарозӣ, забондарозӣ, рӯйсурхӣ ҳамааш насиби кулли мардуми тоҷик дар хонадонатон тӯю маъракаҳо, ҷашну ҷашнвораҳо баргузор гардад ва мо биёем хизмат карда бошем. зинда бошед, саломат бошед, худо нигаҳбони шумо.